имрӯз 123 нафар хатмкунандагони донишгоҳи давлатии бохтар пас аз супоридани имтиҳони давлатӣ ихтиёран ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон сафарбар гардиданд. дар маросими хатмкунандагон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон давлатзода Сайфиддин Хайриддин, ректори донишгоҳ, Фирдавс Холиқов, муовини сардори раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар вилояти Хатлон, муовини ректор, устодони донишгоҳ ва падару модарон иштирок ва суханронӣ намуданд. имрӯз имтиҳонҳои давлатиро бо баҳои хубу аъло супоридам ва мехоҳам бо хоҳиши худам ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дохил шуда ва монанди дигар ҷавонписарон дар таъмини сулҳу суботи мамлакати худ каме ҳам бошад саҳми арзандаи худро гузорам ва хизмати ҳарбиро бо сари баланд адо намуда ба назди падару модар ва ба назди устудони худ баргашта барои ин ватан миллат хизмати худро дариқ надорам. ихтиёран ба сафи хизмат ҳозир шудани ҷавонони ғайёру ватандӯст бозгӯи он аст ки анъанаҳои неки аҷдодӣ, қаҳрамонию ҷонисориҳои падарону бобоён дар роҳи ҳифзи хоки ватан, таъмини сулҳу субот ва истиқлолияти давлатӣ чун ворисони арзанда идома меёбад. имрӯз ҳар як ҷавони кишвар бояд ба давлат ва миллати худ содиқ бошад ва давлат ба амал мо меорем ки ҷавонон худ қувваи пешбарандаи сиёсати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, онҳо бояд ҳама вақт фаъол бошанд. танҳо 55 нафар хатмкунандагон аз факултети сиёсат ва идораи давлатӣ, 16 нафар аз факултети гумрук ва таҳлили иқтисодӣ, 16 нафар аз факултети техникӣ ва технологӣ, 15 нафар аз факултети менеҷмент ва идораи сайёҳӣ, 10 нафар аз факултети молиявию иқтисодӣ ихтиёран ба сафи хизмати ҳарбӣ сафарбар гардиданд. хоҳишмандон аз ҳисоби хатмкунандагони дигар факултетҳо низ зиёд мебошад.